дар шаҳри Хуҷанд давоми 9 моҳи охир 29 тифли нуқсондор тавлид шудааст, ки бештари онҳо аз ҳисоби гирифтор шудани зани ҳомила ба бемориҳои сироятӣ дар марҳилаи ҳомиладорӣ арзёбӣ карда мешавад. аммо шумораи тавлиди тифли нуқсондор дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2019 кам мебошад. дар ин бора духтури амрози занонаи таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд Масуда Тошматова иттилоъ дод. бино ба иттилои ӯ, тифли занҳои ҳомилаи сироят ёфта ба коронавирус ҳангоми пандемия нишонаҳои бемориро дар худ дошт. ҳоло ки дар тамоми ҷаҳон албатта пандемияи коронавирус ки қарор дорад, инчунин ба таваллудхонаи мо ҳам ба таваллуд занҳое ки баъди гузаронидани ҳамин беморӣ ворид мешаванд, ҳаст ҳолатое ки кӯдакошон бо нишонаҳои сироятӣ дохили батнӣ таваллуд мешаванд. хайр модарон ин қадар бисёр аварисҳои шадиди ва коронавирус албатта дида намешавад. таъсири ин вирус албатта дар кӯдако мушоҳида карда шуд. ҳангоми пандемияи коронавирус занҳои ҳомила зери хатар мемонанд. сироят ёфтани онҳо низ расман ба қайд гирифта шудааст. духтурони амрози занона дар шаҳри Хуҷанд иттилоъ доданд, ки наздик 15 тифли навзод дар худ нишонаҳои коронавирусро доштанд. баробари тавлид шудани тифлон саривақт барои пешгирии он духтурони кӯдакона ва ҳам сироятшиносон корбарӣ карданд. ин баъди таваллуд нишонаҳои сирояти дохили батни кӯдакоба мисол рангу рӯйшон маълум мешавад. нишонаҳои бемориҳои сироятӣ ба нафаскашӣ, ба кори ҳамаи узвҳое ки ҳаётан муҳим таъсир расонида метавонад. ба ҳарорати баданаш, ба лейкоцитози хунаш баланд мешавад, шикам дам меяҳмани хел нишонаҳо дида мешавад, ки хай сари вақт онҳо табобат агар оғоз карда шавад, пешгирӣ кардан мумкин. давоми 9 моҳи охир дар шаҳри Хуҷанд 35 кӯдаки навзод фавт дидааст, ки ин шумора дар муқоиса бо соли сипаригаштаи 2019 кам мебошад. сабаб ва омилҳои фавт ин вуҷуд доштани бемориҳои сироятии дохили батн, норасида, яъне аз муҳлати муайян пеш тавлид шудани тифл ва ҳамчунин камвазн будани онҳо ба ҳисоб меравад. асосан фавти кӯдаконӣ то 500 грамма бештар ба қайд гирифта шудааст. ин вақти таваллуд ин кӯдакора дарав аз тарафи духтури неонатолог ҳамаи он таҳлилҳое ки барои дарёфт кардани бемориҳои сироятӣ ҳаст гирифта мешавад. албатта бо истифодабарӣ аз ташхисотҳои ҳозири нави муосирам дар баъзе ҳолатҳо албатта тадқиқоти ӯзӣ лозим мешавад, тадқиқоти рентгенӣ, акси рентгенӣ лозим мешавад, ки дар кӯдако ҳамин нишонаҳои аломатҳои аввалини ин бемориҳоро дарёфт менамоем. и сари вақт агар дарёфт намоем, сари вақт агар ташхисгузорӣ шавад, табобати антибактериалие ки аз таҳлилҳои бактериологӣ маълум мешавад ба кадом бемории сироятӣ тааллуқ дорад, табобат оғоз карда мешавад. и мана гуфтани акнун худо ба шукр ки ин хел фавтҳои ва ё касалиҳои сахти бемории сироятие ки аз ба тариқи ҳолати вазнин гузаштанаш ба мо монеагӣ медорем. шурӯъ аз оғози сол то ба имрӯз дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд 2054 тифл тавлид шудааст, ки қисми зиёди онҳо бо роҳи физиологӣ ба дунё омаданд. новобаста аз пандемияи коронавирус, духтурон ба занҳои ҳомиладор ҳамешагӣ тавсия медиҳанд, ки дар давраи ҳомиладорӣ бояд зуком нашаванд, то тифли дар батн буда оризадор нагардад. ҳангоми пандемия зани ҳомила чӣ гуна худро эҳтиёт намояд, то тифли ӯ солим ба дунё ояд? мутахассисон чунин ақида доранд. дар айни ҳол манамин COVID-19 ки дар тамоми дунё паҳн гирифта истодааст, вай на ҳомиладор зан мегӯяду, на калонсол мегӯяду, на кӯдак мегӯяд, гарчи мегӯяд. ман фикр мекунам ки ҳомиладор шудан каме бошад, ҳам хафнок мебошад.
издивоҷ мекунанд, хонадорӣ мекунанд, албатта фарзанд мешад, лекин бояд эҳтиёт кунанд. Ман ҳамин маска кати гардан, дастона ҳамеша даста шушта тозагӣ кати гардан занҳои ҳомиладор. маслиҳати ман ба занҳои ҳомиладор ҳамин аст ки вақте ки нақша ба гирифтан ҳомиладориро албатта эҳтиёт шаванд ки ҳамин беморӣ, на танҳо коронавирус, дигар бемориҳои зуком, дигар вирусҳоям ба ҳамин зан таҳдид накунанд. баъди паҳн шудани коронавирус дар кишвар таваллудхонаи шаҳри Хоҷанд чораҳои зидди эпидемикиро ба роҳ монда, ҳар зани ҳомиладорро пурра аз муоина гузаронда баъд қабул менамоянд. ин кор ба хотири пешгирӣ аз COVID-19 роҳандозӣ гардидааст. ҳадафи асосӣ ин тавлиди тифли солим ва модари солим мебошад. гузориши Мафнӯшкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.